$50,000 фоидаи тоза овард. хароҷот аз сармоягузорӣ чӣ фарқ дорад ки гуфта метавонад манбад? Ман дар мисол метавонам гӯям, ки мо вақте командаи нав сабират кардани будем, барои ҷои кор таъмин кардан, мутахассисе пайдо шуд, ки мутахассис зуд 20,000 то 30,000 сом вақти кор мекунад. Ино хароҷот нест. Дар ҳамон коргара қабилагӣ ман баъзе оператсия гузаронам, ки $50,000 фоидаи тоза овард. нигоҳ кунед, хароҷот ин маънош чӣ? хароҷот карӣ аксар пул рафт, гашта пул наомад. ин номаш хароҷот. Сармоягузорӣ чӣ? аксар пул буромад, лекин чанд қад зиёд шуда омад ку, номаш чӣ? Сармоягузорӣ. разницаша фаҳмидитонми? яъне шумо ҳамин хел карданатон дар кор, ки коргароям ҳамин хел гирифтанатон дар кор, командатон ҳамин хел одамои ҷамъ карданатон дар кор, ки пуле ки вай метикон ку наоборот шумо пули бисёртар кариб